бонки ба номи исломии Тавҳид Бонк, ки дар бахши бонкдории Тоҷикистон пайдо шудааст, барои кормандони худ либоси ягонаро тасдиқ кард. ҳамаи кормандони бонк, ки бо муштариён кор мекунанд, бояд рӯймол ба сар намоянд. рӯймоли мусулмонӣ як қисми либоси тасдиқшудаи мо мебошад. дар ин хусус Радиои Озодӣ ба хадамоти иттилоотии Тавҳид Бонк такя карда иттилоъ медиҳад. ман ҷои нигоҳ доштани маблағҳои озода надорам, ки мушоҳидон қайд мекунанд, ки чунин қарор ба манфиатҳои моддӣ алоқаманд аст, алалхусус аз он ки вақтҳои охир системаи бонкдории исломӣ дар кишварҳои мусулмоннишин маъруфият пайдо карда истодааст ва маблағҳои калон дар ин соҳа чарх мезанад. ба ақидаи онҳо ба кормандони Тавҳид Бонк дастур дода шуда буд, ки дар ҷойи корӣ танҳо бо мақсади эҷоди симои берунаи Бонки Исломӣ дар назди сармоягузорони кишварҳои маблағгузорони мусулмонӣ рӯймол ба сар намоянд. бо ин тасвиби ҳукумат оиди сару либоси муқаррар кардаи роҳбарияти бонк барои кормандони худ маънидод карда мешавад. бояд қайд намуд, ки либоси ягонаи муқаррар намудаи кормандони роҳбарияти бонк ба талаботи ислом оиди либоспӯшӣ пурра мувофиқат намекунад. خارجی بانک مخفی نیست. این مثلا ما تمام شرکت‌های خارجی داخل